11 схемаи мошенничествое ки дар ақли одам дуруст намеояд. мутаассифона ҳамихе вақту соат омадагие ки бародарои бо ном тоҷик аз тоҷик будан истифода мебаранд, падару модар, апаву хуҳар ҳамаро фиреб мекунанд. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату бародаро. Ман Абдуғаффор Ҳусайнов ва YouTube канали Тоҷдорон. рӯз то рӯз шумораи шикоятҳо хеле зиёд. Мо истодем фикр кардем як хулоса дар бар омадем ки беҳтарин меша як видео ба навор гирем. аз рӯи таҷриба, аз рӯи шикоятҳо ман камтар рӯйхат кардам, якчанд чиро ба шумо мерасонам. шумо бошен нагзаронда тамошо кунед, чунки то что шумо дар интересе мумкин дар аввал, дар мобайн ё дар охири видео биёяд ва ҳатман ба бародарои ғариб расонед. аз ҳама сами распространённый популярный чиз и авиакасса хеле ки бисёриятон дидагин, ман дар Instagram сторис карда будам. бечора модари тоҷик бо нияти ба ватан баргаштан билет харидорӣ мекунад, аэропорт меояд, лекин билет фаршивӣ, фейковый билет. ҳамватан писарам, фарзандам тоҷик гуфта билет харидорӣ мекунад, а як бародар, лекин вай бародар мутаассифона истифода мебарад аз тоҷик будану фейковый билет мефурӯшад. бечора модар оби дида кати занг мезана, аврадна, лекин телефонҳо уже хомӯш заблокировать кардагиам. и як. дуюм, аренда мегирам. бародаро аренда, доставка, такси ё ки дигар ҳолатҳоеда ки квартира мехоҳед гирен аз Авито. бародарои тоҷик, фарзандои тоҷик, апа хуҳарои тоҷик, мутаассифона ҳозир хуҳарорам сар кардагианд, апаорам сар кардагианд. объявление меёбед шумо Заринаву, Аминаву дигар одамо номои хуба ҳайф кардагианд. алло бубахшашона, алло барои рост ҳидоят кунад. объявление да занг мезанен, мега ҳо тоҷикем биёен, мега калиди намиҷадай, я 10,000 парто. бародар мошин тайёр шудеса, страховка да 5,000 дар корай, парто биё биги пага мошина. Ты майло мегӯй, шумо майло меген, пула перевод мекунен, лекин фиребтон мекунад. барои ҳамин дар ин масъалаҳо шумо сахт эҳтиёт бошед бародаро, вақте ки аренда мегирен, доставка, такси, квартира, дигар ҳолатҳо. бояд конечно аз рӯи таҷриба, аз рӯи шикоятҳои мардум, вақте ки подвикуп мегирен, бародарои тоҷик пайдо шудагиянд ки мошина аренда мегиранд, шумо да подвикуп меспоранд. мошина аренда мегиранд, шумо да подвикуп меспоранд, бо первоначальный взнос 100-200 ҳазор мегиранд. 1 сол 2 сол шумо вайда платит мекунем бародаро, вай кайф сафо када мегардад. лекин 2 сол пас шумо мошина гирифта наметонед. барои ҳамин дар ин ҳолат сахт эҳтиёт бошед бародаро. дар описанияи видео ман ссилкаи телеграм мемонам, дар омада тамошо кунед. унҷа ман бисёр чизҳоро дар шумо мерасонам дар ин масъалаҳо. через нотариус, нотариальный договор кунед, соҳиби мошин кати маслиҳат кунед, документҳоро проверка кунед ки мошин запрет надорад, арест надорад, баъд харидорӣ кунед, баъд подвикуп гиред. дар масъалаи регистратсия ва золотая корона ҳозир ҳамихе вақту соат омадагие ки вақти шумо регистратсия мепурсен, регистратсия карда намешем, бародарои тоҷик ҳуҷҷатҳои шуморо сурат мегиранд. инакда мешавад ки просид мекунад паспорт табақат сурат биги баъд равон кун. лицо кати вақте шумо равон мекунед, дар номи шумо кредит оформид мекунанд. ин чизҳоро ҳам сахт эҳтиёт бошед. паспортотонам дар хона ҳама бачаҳо да натин. ҳамо чихе бугум шумо мара дуруст фаҳмен, чизе ки ман шумо да гуфтаистам нимаш аз рӯи таҷрибаи ҳаёти худ ман бовар кунед. дар бизнес, дар бародарӣ, дар дигар ҳолатҳо, ам бародаро ки катитонай ку дар бисёр ҳолат 90% душмани шумоай. дар рӯтон механдаву, лекин ақибтон ҳақорат мекунад. дар рӯшон ҷазирае, бо дили нияти бад кати шумо гаштестай, лекин шумо намедонед. алло барои рост ҳидоят кунад. ҳамамона аями чизо сахт эҳтиёт бошед. паспортотон натен, телефонотон натен, дар номотон золотая корона мекунад. ман даҳҳо тоҷикоро дидам. чун хид намекунанд бачаҳо, шумо хид намекунед. мефаҳмед, не меги невозможно ҳамин одам ҳамин хел кунад. ман ҳамира дидам. ба аллоҳ қасам хӯрдам, ба қуръон қасам хӯрдам, ба модар қасам хӯрдам, лекин мара фиреб кардам. мутаассифона ҳамин хел вақту соат омадагие. барои ҳамин сахт эҳтиёт бошем бародаро. дар ҳолати гражданства падават кардан, ҳуҷҷатҳои ронандагӣ иваз кардан аз нол ё ки дигар ҳолатҳое ки астаи бачаҳо меган ягон ёрдам мекунем, мега основания мекунем, дигар ҳолатҳо меояд қасам мехӯрад, вай мекунад, риш мондагӣ, шумо бовар мекунед пула метиҳед, баъд медавен яқиб, ба даимо ҳаётон мебирорен, мегӯен хай нашуд. вақте ки ягон маслиҳат мекунен, илтимос максимально паспорта мегирен, ба навор мегирен, ҳамаи одама ба навор мегирен, дар даруни мошин, дар хона, дар офис фарқият надорад. шахсияте ки ягон кор ба шумо ваъда мекунад, вай корша дастоина пешмебурдагии одам розӣ мешавад. дар видео гап мезанам, мегам ма Рустамов Тимур Соҳробович, мисоли гап да. имрӯз аями бародар инамқа миқдор пул мегирам, дар инамқа срок ма кора буд мекунам.
агар кора буд карда натонистам, ман ответственный мешам. Падарам амихе шахсият, модарам амихе шахсият, ман дар ин ҳамҷа зиндагӣ мекунам. бале бародаро, шояд шумо дар ин чиз баланд бошад, лекин ҳамин хел вақту соат омадагие ки фақат ҳамин хелкати шумо роҳи ҳал меёвед. И то дар ҳамин ҳолатҳоро мешавад шуморо фиреб мекунад. Сахт эҳтиёт бошен дар масъалаи гражданство, права, регистратсия кардан, мисол прописка кардан, дигар ҳолатҳо мекунанд. Хариду фурӯши мошинодам сразу суннатен, мошиноро проверка кунен, нигоҳ кунен ки дар масъалаи викуп як 3 рӯз пеш ё 2 рӯз пеш агар хато накунам, як бародари тоҷик 3 сол пеш мошин гирифтагие, харидагие, пула додагие, лекин мошин то ҳозир дар номи ҳамон будагие. Вақти мошина худам дафтор меткунам, мега наметянаш, мега мо то аренда додавдем. фаҳмиден? Барои ҳамин ин моментҳое ки вақте хариду фурӯшу пули калон метен, дигар ҳолатҳо метен, ҳатман видео кунен. Заработка дар Telegram. Бале, Telegram. шумо агар аҳамият дода бошед дар Instagram, хеле популярни блогерҳо ҳама миллат, тоҷику, доғистону, урусу, чеченсу, дигарҳо ҳастанд, ҳозир аз ислом дуранд. мо булҳавастем, бачаҳои ёш бисёрш булҳаваст да, хел мебинем, хел чӣ хел бигӯм, ҳавас мекунем да. мегем мурам хай занем Бентли бигирем, Мерседес бигирем, намедонам Роллс гирем. бовар мекунем Телеграмҳо да мебирем, мега эта 10,000 парто мата пага 20,000 мекунам. инаи чизо да бовар накунем. илтимос, оз тоҷикоро ҳам сар кардагиам. чим чӣ шумо да ваъда метиҳад бахшиши зиёд, як чизое ки ваъда метиҳад дар ақли одам дуруст намеояд. шумо мебинем ҷои чашмотон кур мешавад, пардаи чашмон маҳкам мешавад, ҳамн пули дурӯғ ҳам мебинен, яки пула мепартояку тамом. мега братан матара 99% гарантият метиҳад, мега ту меги 99% бошад, шояд и дурӯғ нест. лекин ҳамн 1%иш дай гап, 1% мехеза, меган ҳамн 1%иш билин имрӯз ҳамин хешид. пула ай даст метиҳад. ҷои кор сахт эҳтиёт бошен дар масъалаи ҷои кор. бо бародарои тоҷик кор мекунен, ваъдатон метиҳад 2 моҳ 3 моҳ, маоша мегирем метиҳам, маоша мегирем метиҳам, маоша ман метиҳам, лекин маоша хичон мегиранд, шуморо фиреб мекунанд. бале, мутаассифона ҳамин хел бародароро мо дидем, рафтем суҳбат кардем, пула хичон гирифтагие, лекин бачаҳо да додагӣ нест. бисёр ани хел бародаро. ай пеш моҳи рамазон ай ҳар яке шумо хоҳиш карда мешавад ки дар ҳаққи тамоми бародарои муъмину мусулмонҳо дуо кунен, дар ҳаққи бародарои ғариб дуо кунен. аллоҳ ҳамамона барои рост ҳидоят кунад бародаро, чунки шайтон ваъда кардагие ки то рӯзи қиёмат бандаҳои аллоҳ ман айраҳ мезанам гуфтагие ва аллоҳ таоло гуфтагие ки то вақти тавба мекунам ман мебахшам. рафт одамие дар байни шумо бошад бародарое ки дар фанди шайтон рафтен, возможности калон аст, агар намбарем зинда бошем, ай пеш рамазон тавба кунед, ислоҳ шавед бародаро. як моменти дигар ганда важния хостам дар шумо бирасонам. шумо да апа хуҳаро занг мезананд, модарои тоҷик занг мезананд, бале ай адел як кабуд, ай адел занг мезананд, гира мекунанд, сурати адел равон мекунанд, сурати милиса равон мекунанд, номерои шуморо ки ҷо меёва намедонед. занг мезанад бо як шарванди русу духтару мардаш фарқият надорад, дар пешаш дурӯға мега яша закрою вас, мега бачаам я 5,000 парто, 10,000 парто, 20,000 парто, шумо дилтон месӯзад, модари тоҷик меген, апаи тоҷик меген, хуҳари тоҷик меген, пул мепартоен, шуморо заблокируд мекунанд. ёрам ҳамаш мошенникам. вақти шумо да ягон модари тоҷик занг мезана, ягон хуҳари тоҷик занг мезана, ягон апаи тоҷик занг мезана, бародаро адрес пурсен, равен адил, возможност дошта бошен ҳамин хел кунен, лекин ин хел просто пул напартоен, дурӯғай ҳамаш, дурӯғай, бозе я бор дигар дурӯғай. бачхеле ки дар рӯи экран дидесем бародаро дар масъалаи авиакассаи мо, авиакассаи 94 дар аэропорт дамадед ва 24 соат дар хизмати шумо, ё ки дар масъалаи граница метавонед муроҷиат кунед, мошинои худмон ба сари баланд рафта меоед. ман ҳаракат мекунам, ай пеш бо ягон видеои хуб карда дар шумо расонам. як бор дигар такрор мекунам, дар масъалаи авиакасса эҳтиёт бошен, дар масъалаи аренда гирифтан эҳтиёт бошен бародаро, дар масъалаи документ кардан, падвикуп, хариду фурӯшу дигар ҳолатҳо ҳатман ба дигар бачаҳо расонен. агар бизнес кардаиста бошен, партнёр дорем бо бародарои тоҷик, илтимос документ кунен, ҳуҷҷат кунен ки 99% дигараш ҳамаш фиребай, дурӯғай. дусум пула мебинанд, намозу ислому дигар чизо дур мешавад. астағфируллоҳ, дар фанди шайтон рафта ҳамун чизо дар назаршон наметаванд. мефаҳмед не? ман лично худам ҳамин чизоро дидам, 5 бор дидам, 4-5 бор дидам бародарои бо ном тоҷик ки дар охир ваъда хилофӣ мекунанд. барои ҳамин моментҳо сахт важния бародаро, эҳтиёт бошен, ҳатман ба дигарҳо расонен. агар якум бор дар саҳифаи мо бошен, обуна шавену
бо иншоалло айпеш видеои хуб шуморо интизор аст. Ягон камбудӣ бошад нависед, иншоалло ки дар оянда мо ислоҳ мекунем. Ассалому алайкум.